ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Курубский, рӯпарӯи бозори Корвон. 2 сотиқ заминай, хона доошонага, 8 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаян мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳоро аз души ремонт кардагиянд. бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ, гуфтагиаш соҳиби хона. хонара фавран фурӯхта мешавад. касе харидор аниқ бошад, гуфтагиаш соҳиби хона бо савдо ҳам карда мешавад. нархаш 800 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон, 3 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 85 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. хонаҳоро нав ремонт кардагиянд. об ва светаш пастаян мебошад. документош 100% аст. хонара бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. соҳиби хона гуфтагиаст ки хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 510 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад, гуфтагиаст соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 2 комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 56 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаян мебошад. 2 хонаи калон дорад. хонаҳоро аз души ремонт кардагиянд. домои панҷошонага. отепление ҳам кор мекунад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 412 000 сомон. хонара бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад, гуфтагиаст соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 комната квартира дар 8 ошона қарор дорад. 84 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаян мебошад. документош
100% аст. Техпаспортам дорад. Хонара фавран фурӯхта мешавад. Дар наздики хона бозорча, садик, мактаб дар наздикиш аст. Дутта лифт дорад. Хонара фавран фурӯхта мешавад. Аддуши ремонт кардагиан хонора барои худашон сум дар корай ба ҳамин хотир мефурӯшанд. Нархаш 850 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, соҳиби хона гуфтагиай бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон. 8 сотиқ заминай, 2 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документош 100% аст. хонара суроғшуна фурӯхта мешавад. нархаш 34 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман дар комментария фикротона нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ай ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. бародаро, чихе ки дастгириётон кам шудагиай, барои ҳавас видеоҳо дер буромадастанд. чихе ки чиқади шумо дастгирӣ кунед, ҳамқатар видеоҳо зуд буромадан мегирад. видеои хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, айгуҷое ки шумо гуфтед, мо арзоношро меёбем, барои шумо пешкаш мекунем. шумо моро дастгирӣ кунед, видеоро падилиса кунед, беҳтарин комментара лайка фаромӯш накунед. хай бародаро, ҳамакси саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.